Ассалому алейкум ба ҳама мардуми тоҷик, ба ҳама мардуми муҳоҷир, ҳама мардуми Тоҷикистон. Боше ҳаматон барои дастгирӣ, барои бовар карда билет харидан, барои ҳамаш. Ростӣ дар ин видео дар кадом масъала суҳбат карданӣ будам ки ай саҳар бигем телефон кардастиям, пурсидастиям ки ай Россия ба Тоҷикистон ПЦР тест пурсидастиям ё ки не. Ва хидмам дуромадам интересоват кардам бигем ютуба ки бисёри каналҳо да баъзеҳош ки барқарор шуд, баъзеҳош ки барқарор мешавад. Вале хидмонам бигем дина пассажир доштем, имрӯзам рейси абеда пассажир доштем ва шиносҳое ки бигем аэропорт Домодедово ва Внуково, Жуковский, Шереметово да доштем, телефон кардем ва пурсидем. Ҳозирашда напурсидастиям, мега рейсҳое ки то ҳозир я парвоз кардам, мега ки напурсидиям. Вале мумкин ай пурсиданшон, барое ки фикр мекунам ки дига блогерҳоям бефакту бедалел гап намезананд. Чӣ гуфтанем ки кадом нафаре ки билет дора ё ки билет мегира, мақсад вақте ки рейсаш наздик мешавад, як рӯз мемонад ё ним рӯз мемонад, авиакассатон да ё ки номерҳое ки мемонун, метавонед ки як бор телефон кунед, пурсед ки ҳозир пурсидастиям ё ки не. Мақсад ки ай рӯи варақи тест ай рейстон намонед. Пурсидан хуб ай фикр мекунам. Ва агар ки як нафарам пурсам дар ҳамин вақти рейс, ҳатман шуморо хабардор мекунем, мегем ки бале пурсидастиям ин рейсҳошда ё ки рейсҳои дигарашда супорем. Вале ҳозир ягон каса пурсидагӣ нестам. Ва ай Тоҷикистон омадан бигем, ай Тоҷикистон омадан мепурсам, споридантон ҳатмӣ ай. Боқӣ паноҳи Аллоҳ сарбаланд хонаобод боше. Ҳамира мехостум ки шумо дар расонон хитона эҳтиёт кунед. Боше ҳама вақт.